ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намун мошинои нав рӯӣ кардам, ки мо қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан агар шумо дан боша, марамаз сурат маълумотша дар WhatsApp, имо, экранмода рӯӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор ҳастем қабул кардем мошине ки робин кардан Opel Astra J ҳастад, ки солои нав ҳастад, тракторои T28 дӯстон комплект ҳастад, Daewoo Tico бо нархи бениҳоят арзон ҳастад, дӯстон азиз, Lexus RX солои 2018 ҳастад, дӯстон азиз, ва тангенои мусофиркаш ҳастад. хоб ду таи дигар Nexi арзон ҳастад, бо таи Газелои боркаш ҳастад ва Camry DSK ҳастад, бо ҳастад ваз 21010 бо қабул кардаи ваз 21014 сунат бо нархи арзон бениҳоят ва таги Corolla 3 ҳастад ва дигар намун маркаҳое ки ба мо рӯӣ кардан мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. агар шумо дар хали мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки боша барои реклама кардан, барои фурӯхтан, марамад рӯӣ кунем, мо реклама мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 120 сомонӣ. навор асар мекунем, мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастад, бо адронки срочная дар кузови хэтчбек сайзинои беҳтарин. соли бори 2002 сол ҳастад, ки сӯзишвориш газ, бензин, гази ярочорам дорад. объем мотори 6 инжектора, коробкаш механика, ҳолати мошин мега беҳтарин. мошин 4 та баллон пачка дӯстон азиз, танировкаш 6 моҳи дига ҳастад, ҳуҷҷатош бурчидага, 4 диска ва баллонои нав ва хадағоишам нави чотка. мошин беҳтарин ҳолат дорад. дӯстон азиз, мошин ягон камбудӣ мега надорад. тоқа суми хоила алиш намешавад. нархи мошина мега 65 та мегем, бо муомилаи хуб ам мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун, зодане ки Регарда қарор дорад. промои рақамҳои соҳибшона ки рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. танировка 6 модсони азиз, баллон пачка, дискаҳои радной, салон тоза, электропакет, кондитсионер ҳама намуд комфорта дорад. мошин тоза ки краскаша мақсад ки ягон халик сарапина надорад. мошин мақсад ки мошин дастия мега, мақсад барои мошини семейни. мошин беҳтарин ҳолат да. 65 та муомила савдош мега дар назди капоти мошин 2002 сол ҳастад. хоб, кадомеш буда ки маъқул аст, марама занг занем, бештар маълумотои пурраша аз рақамошо гирем, WhatsApp-шона кор мекунад. дӯстон азиз, агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, марамад рақамҳои мода дар WhatsApp ане ки 885 12 рӯи кунед, реклама мекунед. лайк азен навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дем трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастад, ба адронки T28 пулук дорад, дӯстони азиз, баллонош нав аст, ҳолати корида трактор мегӯяд хела ки даст як одамда гаштеса. 3 та баллон мегӯяд, ҳамаш нав аст, ҳамаш қатъи пулукуш комплект аст. нархи трактора мегӯяд 65 000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем ва трактор айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, Носири Хисрат, дӯстон, деҳаи Арабхона оша мехел, деҳаи Арабхона. трактор мегӯяд беҳтарин ҳолат дар мегӯяд, мақсад ки хесайсият мегӯяд идеални ҳамин мегирӣ, фақат кор мекунӣ. якумаш рақамҳои дастӣ ахираш 9085, дуюмаш рақамҳои тисел ахираш 1523, инашам кор мекунад. трактор мега ҳолаташ мега беҳтарин. T28 қатъи пулук мулукш ҳамаш комплект аст. нархаш 65 000 сомонӣ аст, муомилаи хуб мегӯяд мешавад. хоб, сайсият мега зура бе ягон таъриф кадом то ки мехарем занг занем, маълумотои пурраша аз рақамошон гиред. тоқа суми хоила мега, дӯстони азиз, арзон мешавад. хоб, кадомеда ки мошин лозим аст, мақсад хона, замин, квартира, чизе ки дар кӯ бошад, дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо интихоб карда пешкаш мекунем. лайкҳоро занем, дӯстони азиз, ва навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Lexus RX серис ҳастад, ба адронки Европаи 2008 соли 5 моҳагӣ ҳастад, 4WD. соли бори 2008 сол, сӯзишвориш бензин, объем мотора 3.5 литр, коробка автомат, сайсиати мошин мега чотка, дӯстони азиз. салон мега тозака, коробка автомата, мошин мега ягон расход надорад, дӯстони азиз. баллон пачка, дискаҳои радной, хеле сеёти залатисти Европа 2008 сол 5 моҳагӣ. мошин мегӯяд монитори калон дорад, ҳамаш кондитсионер, ҳамаш 100% аст. нархи мошина мега 120 та мегӯем, бо муомила мегӯяд мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахт. хоб, рақамҳои тисел ва рақамҳои WhatsApp шуна кадом то ки мехарем занг занем, бештар маълумотои пурраша гирем. алиш намешавад, тоқа суми хоила мегӯяд, беҳуда нороҳат накунем.
خب دوستان عزیز آدمان خریدار زنگ زنید و اگر شما در یگان تکنیکای فروشی یگان ماشین زمین کوارتیره باشه برای فروختن برای رکلام کردن ما در روی کنیم ما در کانال ما رکلام میکنیم لایک از این نوار تا آخرش تماشا کنید میگذاریم با چهارم ماشین فروشی هست که تویوتا کمری د اسکا سال بریشش 2011 سال است که سوی فرش بنزینی خولی آبی موتور 3.5 لیتره коробкаш автомат сайсен мошин мега чотка دوستان از ماشین میگه توقع سومی خولی اسکا توزا старт стоп отпечатки دوستان отпечатки شما میگه کار میکنه салон میگه کожای سیاه خب коробкаш میگه سوزای خداوی میگه نو دوستان عزیز کانسنش هم کار میکنه ماشین میگه чотка هم دورنی شاردا گشتگه бо дӯстон кем дискош ҳам ранги дискои ай кемри 5 агар ман хатто накунам дискош ай солои кемри 5-6 нархи мошина мега 113000 мега соҳибшон бо каунтари дига мега муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе хоб рақамҳои дастшо рақамҳои ба асабшон ахираш 01 кадом то ки мехарен занг занем бештари маълумотои пурраша гиред то қас суми холия мега срочно сум дар кора бисёр арзон мешавад камтарак خب نشد حجت تنظیف اگر چی گفتگی نیست کدام تو که اگر خریداری انیک باشین مخوتون باشه ماشین چه مرا زنگ زنین اگر شما ماشین خرید باشین در کامنت نیست کدام مارکه ماشین باشه ملازم است و تو کدام سوم از کدام تراتورا ما در ویدیو آینده از فروشنده جدا کده پیشکش میکنیم لایک کن دوستان عزیز زنید و نوار تا آخرش تماشا کنید میگذاریم با پنجم ماشین فروشی است که تویوتا کرولا 3 سال بریشش 2009 سال است که سوی فرش بنزینی خولی آبی موتور 8 لیتر коробкаш автомат сайсен мошин мега чотка мошин мега ҳамаҷош мега 100% як сола دوستان عزیز یک ساله حجت دارد خب қой давай دوستان عزیز کرولا مقصد که کرولا دو بود میگه همش سه کردگی مانیتور استارت استاپ چیپ همش قой давай دوستان یگان کمبودی نداره مانیتور دوستان عزیز چیپ همش هسته خب یگان درد میگه نداره عین حال میگه همه کوروش راسخودش میگه کردگی کرولا درا میگه پولنی سه کردگی нархи мошина мега 77 мегем бо муомилаи хуб мегад мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт 77 муомила савдотун назди дар назди капоти мошин хоб рақамҳои мегафони соҳибшона ахираш 8800 ва ватсапшо кадом то ки мехарин ки ягон вариант доста бошед мароматун азиз занг занед як сола ҳуҷҷат светои сафед корола д се кадаги маромат занг занед ва دوستان аз ба хотири меҳнатҳои мо лайкира мезанем фаромӯш намекунем ва агар шумо ки мошин хар бошед дар комментария мо нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозиме мо дар видеои оянда пешкаш мекунем ва دوستان азиз ҳамин сиялкаи навои мо дар дига сайтҳо падилчаш кунем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ гурзавои газел аст бадрон ки газели боркаш яъне ки мошини боркаш соли бори 1998 аст ки сӯи фурӯш мегӯяд газай ҳолаташ мегӯяд беҳтарин دوستان азиз моторш мегӯяд 405 газ коробкаш мегӯяд соза карбюратор دوستان як ҳашти мақсад ки 4-5 карбюратор мотор соз балоша ҳолати кори дар хали свету нархи мошина мегӯяд 35000 мегӯем бо муомилаи хубам мегӯяд мешавад ва айни ҳол газел қарор дорад дар ноҳияи файзобод دوستان азиз 35 та муомила савдош мегӯяд дар назди капоти мошин кузов ҳамаш тоза دوستان азиз балоша ҳолати кории мошин мегӯяд барои кор кардан омода аст خب ягон саволтон боша ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмида рақамҳои дастишо рақамҳои ватсапшо занг занед бештари маълумоти пурраша гиред фақат ба хотири меҳнати мо ҳамин лайка худи ҳозир занед фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ мошини мусофиркаш аст бадрон ки яъне танген мусофиркаш соли бароиша нагуфтиян خب دوستان عزیز موتورش میگه سوزه میگه نو میگه موتور کداگی مقصد که موس شام میگه آواز نداره میگه خب همه جاش میگه 100% نروشکا کمتر کار میگه کمتر کراسکا طلب دیگه همه جاش 100% نرش میگه 13000 سومون میگه صاحبشون و با ارزان هم میکنه میگه صاحبش و ماشین در شهر دوشنبه 13000 رقم صاحبشون هست مگافون کدومش شما که میخرین مرامت زنگ زنید تا قصد سومی خولیه اگر اگه سوال باشه میگه صاحبش дар ҳамин рақамҳо мегӯяд занг зана ҳамаашон мегӯяд ба шумо фаҳмода метиҳем дӯстони азиз ина агар ки махлуқотон боша маромат шумо занг занед ва мақсад ки ба хотири намеҳнатои мо лайкора занед ва навора то охираш тамошо кунед ҳаштум мошини фурӯшӣ дайво некси аст бадрон ки бо нархи арзон срочнай соли боришаш 1996 сӯи фурӯш газ бензин объем моториш 6 литра коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад
4 та калпакутун азиз дискои простои мошин мега ҳамаҷур 100%, хай дар нархаш арзанда тун аз мошин мега сода расходча нагуфтян. Салошам тозакай, свечам серебристи 96 сол. Нархи мошина мега 10000 мегем, бо камтари дига мегад муомила мегад мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухта тун азиз. خب شما اگر که مخول باشه رقم‌های حسابشون هست بیلای نمیتونین که زنگ زنین معلوماتای پوره‌اش گیرین فقط آدمانی خریدار میگه زنگ زنن نوار تا آخرش تماشا کنین و سلکه نواری ما رو در واتساپ ماتون پدیسش کنین میگذاریم با نهم ماشین فروشی هست با درون که واز 21010 چخالی که در کامنتر بسیار خواهش کردن که ماشینای سویتسکی 010 شوه سال بریوشش 2005 سال است که سوژ فروش گاز بنزین موتور 1.5 لیتر коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошинтон азиз 100% мега камтар мегад мақсад ки кор дорад дига маҷбур созай хай корша бихтон мақсад ки мепурсем. Нархи мошина мега 12000 мегем бо камтар дига мега муомила мешавад ва мошин дар шаҳри Душанбе тун азиз. خب масъуд азиз мақсад ки чия алиш мегад мекунем мақсад ки ягон вариант боша пешниҳод ки сумаки 12000 хуб хай ягон саволтон боша метавонем ки рақамҳои мегафони ҳисобшонда занг занем маълумоти пурраша гирем мошин мегад камтар кодора бо мегад арзон мекунем марамат дига маълумотша гирем даҳум мошини фурӯшӣ баз 21014 ҳаста бадоро ки мошинои советский бо нархи арзон срочна соли бароишаш 2005 сол сӯиш фуреш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика тун мошин мега ҳолати хуби техникӣ дае сон азиз мотор мега 90 сон азиз стандарта мега союбош акклиматорша мега 90 4 та баллон мега 90 сон сасияш мега ҳолати хуби техникӣ дае мошин мега сода ха дигар аз худша нагуфтан метавонен бо занг задахтон пурсен нархи мошина мега 14000 мегем бо камтар муомила мегад мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомил сон азиз беҳуда акара нороҳат накунед фақат одамони харидорӣ ани бошад خب марама дига саволои пурра ва ани аз рақамашон тун азиз агар шумо аз ягон маркаи мошин ки дар кортон боша дар комментари мо нависед мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем агар шумо ягон мошини фурӯшӣ дошта бошед марама сурат маълумотша дар ватсапи мо рӯй кунед мо реклама мекунем лайкора худи ҳозир занед фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед 11 мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia аст бадорон ки бояд тайга бо нархи арзон светои сафед соли бароишаш 1996 фуреш газ бензин мотор 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин сода мега хай ягон расход дора паливо нархи арзон катияй хоб чихол бихол дорад дискаутун азиз намехали светои сафед нархи мошин 10000 сомон аст бо камтар муомила мешавад мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара 10000 муомила садош дар назди капоти мошин хоб рақамҳои ҳисобшон аст мегафон ягон саволтон боша ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмидан шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд лайк аз шумо ва видеои навро аз мо марамат пешкаш мекунем мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ Daewoo Tico аст бадорон ки бо нархи арзона бо арзонам мешавад Daewoo Tico светои намхали кабуд соли бароишаш 1995 аст ки сӯи фурӯш бензини холия тун азиз 1995 сол соли мошин бензини холӣ авбио мотораш 0.8 литри простой экономия тун азиз коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 4 та баллонаи 60 тун азиз салоншам тозакай намхали светои кабутай мошин хеле ки даст як одамда гаштаса мошин хай камтар хеле мелиш кодан ки нархаш арзонае нархи мошина мега 8000 мегем бо камтар дига мегад муомила мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун зода тун яъне ки Регарда 8000 соқа суми холи алиш палиш намешавад хоб одамоне ки мехарем марамат занг занем бештар маълумотои пурраша аз рақамошон ки рақамошон аст мегафон ахираш 43 фақат харидортун азиз агар хоҳем ки мо ягон мошинтона реклама кунем барои фурӯхтан сурат маълумотша дар ватсапи мо дар аввали видео аст рӯй кунем мо реклама мекунем тун азиз агар мошин харид бошед дар комментари нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозимае мо албатта пешкаш мекунем ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигоҳбон ҳамаи шумо